ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз як навгуние ки дар валберишидагиай, яъне барои касое ки уже мефаҳманд ин валберса медонанд чӣ маъно дорад, чӣ маъно надорад, барои мо бениҳоят мавзӯи хуб астай. Яъне ки валберс аллакай уже метонем ки картҳое ки тобро вардагиен фурӯшон зур буд, отзывои бисёр дорад, ё ки Тоҷикистон рафтаистӣ, ё ки магазинта маҳкам кардастӣ, метавонӣ ки картата ба як каси дигар фурӯшӣ. Агар ки яъне он себестоимости карточка товарат, яъне ки вай бошад стоит бошад, яъне дар ҳамин фурӯши карточка, яъне 50,000 аввал мегиранд, дигар тарафаш то 10 картаро метавонӣ ки вай кунӣ. Хуб, яъне ки агар аз ҳамон 10 карта зиёд кишид, баъд бо сари ҳар як карта 50,000 мегирад. Яъне дар яхе магазинҳо ҳамин пункт нестай. Дидед, дар яхе магазинҳо ҳамин пункт нестай. Медонем мақсад ин магазин, яъне карточка товар, добавить товар, яъне инҷо пункт астай, яъне перенос карточка. Дидед, яъне инҷо функсия дорад перенос карточка. Яъне ин маънош чия? Яъне ки вақте дохили ҳамида пахш мекунем, медроем, яъне инҷо ID мега. Мисол ID любой магазине ки дидед, инҷо ID аста, ID 11 мисол 679. Яъне ҳамира метавонем магазинро проверка мекунем. Хуб, загрузите товары в течение 2 дня. Мақсад метавонӣ Excel скачат мекунӣ, кадом товарро добавить мекунӣ. Метавонӣ ки як бора то 35,000 карточкаро, яъне размер 10 мегабайт бояд бошад. Стоимость переноса от 50 000 рублей. Итоговая сумма рассчитаем, когда загрузите файл. Яъне ки чиқадр ки гуфтам, як карта то 10 картаро гузорем 50,000. Баъде ки уже ай 10 карта зиёд ки шуд, аллакай сари ҳар як картаи шумо 50,000 гирифта мешавад. 50,000 гирифта мешавад. Мисол ҷо мегӯяд ки мисол ҳамин товарои шумо черновик набошанд, блокировка набошанд, яъне инҷо инструксия чизое ки дар кори аст, яъне ҳамино нишон метавад. Хуб, алло нигаҳбонатон дар паноҳи худованд бошед.